4 июл дар шаҳри Ханкендии Ҷумҳурии Озарбойҷон президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳошияи саммити Созмони ҳамкории иқтисодӣ бо президенти Ҷумҳурии Исломии Эрон муҳтарам Масъуди Пизишкиён мулоқот намуданд. Дар вохӯри вазъи феълии ҳамкории ду кишвар ва масъалаҳои рӯзномаи саммит баррасӣ шуд. Президенти кишвари мо муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз доштанд, ки Ҷумҳурии Тоҷикистон ба таҳкиму густариши беш аз пеши робитаҳои гуногунҷанба бо Ҷумҳурии исломии Эрон алоқаманд мебошад. Дар робита ба ҳодисаҳои ахири дар кишвари дӯст рух дода, ҳамдардии самимии сарвари давлат ва мардуми Тоҷикистон ба кулли мардуми бародари Эрон иброз гардид. Ҷонибҳо аз вазъи феълии муносибатҳои дуҷониба ва рушду густариши онҳо изҳори қаноат намуданд. идомаи татбиқи мувофиқатҳои дар мулоқоти гузаштаи сарони давлатҳо ҳосилшуда ба мақсад мувофиқ дониста шуд. Фаъолияти нерӯгоҳи обии Сангтуда ду ва ҳалли босамари масъалаҳои марбут ба он намунаи неки ҳамкории Тоҷикистону Эрон арзёбӣ гардид. гуфтугӯи судманд ҳамчунин оид ба дигар масъалаҳои мавриди таваҷҷӯҳи муштарак сурат гирифт.